ва имрӯз ман мехостам барои шумо қайд намоям ки дар зиндагӣ он шахсоне метавонанд пешравӣ намоянд, он шахсоне метавонанд ана ҳамон зиндагии олиро барои худашон созанд ки онҳо масъулияти зиндагиашонро ба уҳдаи хеш мегиранд ва дар ҳама кор аввалин дараҷа масъулиятро ба уҳдаи худ мегиранд. бисёре аз одамон ана ҳамин хел одат доранд ки дар вақте ки корашон пешравӣ намекунад ё ин ки дар ягон кор ноком мешаванд, онҳо даррав мехезанду аз паи гунаҳгор кардани дигар одамон мешаванд. мана инаши хел кард, агар ман пул медоштам ин кора мекардам, агар ман шинос медоштам ин кора мекардам, агар ман саломатим соз мешид ин кора мекардам. доим дар неудачаи онҳо, дар нокомии онҳо дигар одамон гунаҳгор ҳастанд. ҳеҷ гоҳ онҳо дух намекунанд ки ана ҳамон масъулиятро ба уҳдаи хеш гиранд ва мутаассифона дар зиндагиашон низ ҳеҷ чиз дигаргунӣ ба вуҷуд намеояд. як устод буд, вай ба ҳама савол ҷавоб ёфта метавонист ва дута шогирдашро ана ҳамин кори устод бениҳоят дар ғазаб оварда буд ва онҳо мехостанд ки як саволе ёбанд ки ҳамин устодро дар ҳайрат монанд ва устод ҷавоб гардонда натавонад ва онҳо як рӯз фикр мекунанд ва як ба хулосаи аниқ мебиёянд ва ба назди устод мераванд. дар дасташон якта шапарака мегиранд, бабочка шапарака мегиранд, ба назди устод мераванд ва мегӯянд: эй устод, ту гап зан, оё ҳамин шапараке ки дар дасти мо аст мурдааст ё ин ки зинда? ва онҳо пеш маслиҳат карда буданд, агар ки устод гӯяд ки зинда аст, мо ҳамин хел меҷуқем дастамонро, тамом мемурад шапарак. лекин агар гӯяд ки не, мурдааст, мо ҳоли вай накуштем ку, сараш метиҳем, меравад. ва ҳамин хел устод дар саволи мо ҷавоб гардонда наметавонад. баъдан ҳангоме ки онҳо ҳамин хел шапарак дар дасташон ба устод савол медиҳанд, устод мегӯяд ки зинда ё мурда будани шапарак дар дасти худи шумо аст ва дар ин зиндагӣ зинда мондан ё ин ки зиндагии беҳтаринро сохтан, инам дар дасти худи шумо аст. азизони, ҳеҷ касро дар нокомиҳоятон гунаҳгор накунед. масъулиятро ба уҳдаи худ гиред, зиндагиятонро ба уҳдаи худ гиред ва ҳама вақт дар ёд доред ки ман ин суханро ҳазорҳо бор такрор кардам ва боз мегӯям ки ба ҷои шумо ҳеҷ кас зиндагии шуморо иваз намекунад. ҳамааш дар дасти худи шумо аст. ба худ бовар кунед, миёнатонро сахт бандед ва хиста аз паи кор шавед. худованд ба онҳое кӯмак мекунад ки онҳо кӯмакро заслужид кунанд. пас бархез ва меҳнат кун то ин ки сазовор бошед, зиндагии беҳтаринро заслужид кунед. саломат бошед.